Манижа? Э Манижа? Манижа? Куҷо шудӣ ту? Гирифти ай отам пул? Ҳо, гирифтам. Чанд сум додак? Инама қапул дод, гуфт ки кати ака тақсим кунем. Тақсим кунем гуфт? Алак тақсим мекунем. Ина я тай ту, ина я тай ма. Ина ду тай ту, ина ду тай ма. Ина як ду се тай ту, се тай ма. Ина як ду се чор тай ту, як ду се чор чор тай ма. Пулота. Пулота бигӣ. Зура, раҳмат, раҳмат. Саломат бошӣ. Эй, Манижа, Саъдӣ. Отам ку? Тинҷе? Э, куҷо дай отам охи? Отам ӯ хонда ховай. Хайрате на мошиша гирифтам. Гуфтам ки қа мебурам, тов мехӯрам. Як гӯспанда задам эй. Гӯспанда задӣ? Ҳо, ҳо. Дар куҷо? Не, не, рада. Баъд чӣ хеле кардӣ? Ҳечи дастпо хӯрда шидам, дига гирехтам омадам. Э, ту девонаӣ? Ба ҳам гӯспанда ягон латок тела накардӣ бихези биёӣ? Э, ма дидам дига ҳеч ка нест, ҳай дар уҷа надидаг мара, ма гирехтам дига охи, ҳай кардам. Рост мегӯ Манижа. Меомдӣ дадри латок тела мекардӣ, ба меомдӣ. Фаҳмидам. Гӯспанда тела карданда тела мекардам. Ба великша чӣ кор мекардам? Ух. Эй, Манижа. Медонӣ ки ман барои чӣ хона отайта дер дер меом? Барои чӣ? Барои неми ки 14 этажда зиндагӣ мекунем. Э, ягон пасттаракшда зиндагӣ намекунем, замин намебардорад то ки 14 этаж биромадаe шумо. Э, не ки қатра моз кардӣ, 18 сари соб ам лестница биромадам, фуромадам, ҳичи нашидам. Ба як бор омадан иқазиқидӣ. Э, анам барои анами тӯй монда ку, ма баъди ҳами тӯй монда ҳафта дига хоб кардагӣ нестам. Дамум гирифтагӣ ай. Уф, тез бубурам. Уф. Ассалому алайкум. Сози тағои, саломатиятон хуба, ҳама назар тенҷи. Раҳмат, сози ҷумҳур. Меша, меша, шумо тенҷи, саломатиятон хуба. Бин, бин, бин. Очам амиҷа? Очам ам кухни дар, бигза. Бигза, шумо Э, саломат бошӣ. Сози дига тағои, ҳама назар, саломатият хуба. Раҳмат. Биё бирем хона, хона биё. Э, қанд бизане. Ин қолино куҷо дар тағои? Унам поёни хона даям, ойкай ҳамонҷо шуштунӣ будам, биё бирем. Э, биё ман надорам, пӯш дар холӣ надорӣ дар хона, пиҷома бидорам охи. Баъд ман саросима, камтар саросима мерам. Ям, мешнем, я пёлчо мехӯрем, ба мери. Бо ҳами даҳантон наносая тағои. Э, ҳами чанд надор омадӣ тағои? 65. 65? Э, басай диге, дар шаҳри шумо охи набера дорен, набера дорен, бас канен дига охи ҳами ноз кашида. Кадоме ки ноз накаша, кайфи ноша ба ҳамин нозкаш худаш мефаҳмад. Э, ҳамун дар ҳамун маърака бачаҳо гуфтанд ки ҳамин хисро бовар кун, нос ай болои нос сигарет мекаша, ай болои сигарет арақ хӯрдеса. Э, хеле бесаломатитонда зарар дорад, умртонро кам мекунад тағои охи. Э, ҳамаш дурӯғ. Мир момам 100 сол нос кашид, 100 сол. Ба мир. Ҳамаш дурӯғ. Э, дурӯғ нест, ҳамин одаме ки нос бикаша, сигарет бикаша, арақ бихӯра, умраш кам мешавад. Э, вой мебад кардӣ. Он ҳама ҳамсояи моро бачааш. На нос мекаша, на сигарет мекаша, на арақ мехӯра. Фақат шир мехӯрд. Ин рӯз мурд. Э, не. А чанд сола буд ки? Шемоа. ҳамсоя моро мошин заде, вое додарам, тинҷия, тинҷия, мепӯчадам, чӣ гап шид, тинҷия? Ман мурам, чӣ гап шуд, чӣ гап шуд, вай ман мурам, додарам, ин чӣ гап шуда бошад, вай ман мурам, чӣ гап шуд, ин чӣ гап шуд, ман мошин зад, мошин зад, грех, грех, чӣ хали мошин зад, бародар, худо диди ку мошин зад, грех, дидам охи, чӣ хали мошин зад, додарам, мошин зад, поча, поча, ин кора кунед охи бародар, бародар. Я скорая, я занг зани, скорая занг зани, чи занг зани, дар кара истода аст. Бародар, скорая занг зани, скорая занг зани, охи як бало кунед инҷо. Скорая занг зани, ака бародар. Апа занг зани, биё початона бинам, вай кунам. Скорая занг назани, апа. Барои чи? Барои чи? Барои ки ҳамун скорый зад ҷиқид гирех. Дру. Акай Сади. О акай Сади. Ота тамҷа дай. О рафтан ма дамҷа бу. Акай Сади. О бабай. Ака биё ҷа. Нагрез бес ҷа. Биё ҷа ака. Салом алейкум. Салом алейкум. Ака сози саломатият хубай. Ҳама назай, тенҷи. Акай Сади. Биё бишинӣ. Намешинам ака. Бахтат баландӣ кард ака, рӯи хотират баландӣ кард ака, ман пеши суд нарафтам. Тинҷи? Тинҷи ака, тинҷи хока тинҷи. Э духтарат магазин дуздӣ даромада ака. Э анаманаш намекардем, як палтуна тай каш карда гирифта рафтаеса буд. Ҳамин духтари ма? О ака. Э биё шӯхӣ нака ака. Э акай Сади чӣ шӯхӣ кунам? Биё бирем дар магазинам ака, камера дорам, нишонат метам чӣ хеле дуздӣ кардагиай. Манижа? Айб намедонӣ? Я духтари капи калон, ирӯз пага шӯ мекунӣ. Бо матара дар университет бурду дохил кардани будам. Вақте ҳамун дуздӣ карданда дар пеши чашми руд ман меомадам. Фикри мир накардӣ? Ҳа, матара гуфтасам, дар вақти ҳамин дуздӣ кардан фикри мир накардӣ? Не, отаҷон, дар вақти дуздӣ кардан фикри шуморо кардум. Не ки размертона наёфтум. Биё пеш. Чӣ бо сартин хел дори тарафи ман? О ту вақта гирифтаси, вақта. Биё рафтем. Усо мерем оли. Хиёл кардае ки ба амед наша, ман дига туда намешинам. Ба амед наша, дига ман туда намешинам. Фаҳмидӣ? Бо хеле бо нигоҳ кунӣ шаби бо. О саҳара ки буровардаесам ша бо. Бомбер ба амрӯза. Пеш ро, пеш ро. Хе ноз накун. Сари вақт гуфтан хе хе, сари вақт хора хора. Ба мара чӣ кор мекунӣ дига? Охирон бор ман туда чиштагӣ ман дига. Бес, тамиҷа бе, бе вай метарса. Ҳамсоя! Э ҳамсоя! Ассалому алайкум. Ассалому алайкум, ассалому алайкум. Сози бес. Ҳа, ҳамсоя, биё бидурӣ. Созе тинҷа ҳамсоя. Меша раҳмат. Хар шуморо дид, тарсид. Мара касе бина метарса ҳамсоя. Медуромаден охи ҳамсоя? Мегум ки чӣ пурсим ҳамсоя? Майли шохи пурсин. Хитон тоқае? Тоқа? Ма чанд қашид худм тоқаем ку? Ҳамсояҷон. Соз, барои ҳавай хар дуромадеса. Ҳавай мегум ҳамсоя, агар тоқа боша я маслиҳат мекардем. Маслиҳат? Маслиҳати чӣ ҳамсоя? Мегум ки маслиҳат ҳами ки мефорома ки дам бигирам. Ҳами нӯшида нӯшида дам бигирам. Бо бинӯшуму бо дам бигирам. Хулоса асабомо ором кунаму дам бигирам. Ҳавайда мегум ки ҳамеша шумо холие? Ма? Ман холиям. Холи бодум, ҳамсояҷон. Ин рақам ҳамсоя, ихе ки боша, шумо ҳамин хари маро нигоҳ куне, ма барам дам бигирам.